توجه برادران و خواهران برای چیپتای هواپیما و در وقتش دسترس کردن سمت‌ها در کاری میتوانید به رقم‌های زیرین مراجعه کنید. این نقطه چیپتا فروشی از تفتیش گذشته با نرخ ارزان و دسترس به شما پیشکش میکند و میتواند طرز الکترونی هم دسترس نماید. در وایبر، واتساپ، ایمو، نسخه پاسپورت و حجت‌های درکاری را برای چیپتگیری روان کنید و پول را به کارت‌های آنها گذرانده چکش را گم نکنید. از خانه نبرآمده چیپتا را دسترس میکنید. مسئله حجت‌ها و نافهمی میگراسیونی اگر داشته باشید مراجعت کنید. این برادرها راه‌های حلش را میفهماند. و اگر مرزهای بلاروسیا و گرانیتسای نزدیک رفتن آمدن باشد بلیط‌های ارزان هم می‌یابند. اگر اگام کمبودی نارسایی از ما شود میتوانید در کامنتاری یا به خود ما نویسید، ما حل میکنیم. رقم ها در روی اکران میتوانید زنگ زنید. برای گذشتن گرانیتس از مسکو تا قزاقستان کمپانی ما برای شما. کمپانی ما شما را برده ساخت و سلامت و میارند. ماشین‌های زمانوی دارای وایفای بیپل. خوبی کمپانی در آن است که شما را برای گرفتن حجت‌ها هم کمک میکنه. شخصی که اینا کانال ببیند گپ زنم 500 روبل سکیدکا نمرش در روی اکران حتما زنگ زنید. салом алейкум ба ҳама бародаро, ба ҳама хоҳаро ва ба ҳама подписчикои канали Беминат. хуш омадем бародарои азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинаи арзона пешкаш мекунам. пеш аз видео сар кардан бародаро ҳатман дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед ва фикри худтона ҳатман нависед. ва миннатдории хидмат ба ҳама бародарое ки мара дастгирӣ кардан мерасонам ва ҳаракат мекунам ки ҳар як видеое ки мебарорам баҳри шумо бародаро фоидаовар боша ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд метавонанд ба ҳамин номерҳо равон кунанд. мо насиб карда дар видеои оянда мепартоем. хайр мерем, видеоро тамошо мекунем ва лайки бобогира фаромӯш намекунем. рафтем. як бародар хост ки мо Toyota Mark'ро ба навор бигирем. ин марҳамат соли барори 6997, мотор DV5, коробка автомат, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 20000 сомонӣ. номерош барои занг задан +991 901 33 33 97. харидор бошем бародаро, метавонед занг занед ба ҳамин номеро. марҳамат бародар, боз як Toyota Mark D соли барори 6999, мотор D, коробка автомат, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 18000 сомонӣ. номерош барои занг задан +991 918 1988 10. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. ҳатман дар видео лайк монед ва дар канал подписатсия кунед бародаро. якчанд бародаро хостанд ки ваз 2199 ра ба навор бигирем. ин марҳамат соли барори 6999, мотор 1.5, коробка механик, бензини холӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 9000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 902 02 06 11. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд бародаро. Opel Hatchback соли барори 6996, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан +991 905 55 27 29. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. баҳри шумо бародаро як канали нав кушодагем. аз ҳама бародаро, аз ҳама тамошобинандаёни ҳамин канали ютубе ки тамошо мекунанд, илтимос метавонед дар ҳамин канали деюма дар омада подписатсия кунед. силкаш дар таги ҳамин видео ва дар таги комментария монда мешавад. дар ин канал фақат мошинои арзон бародаро партофта мешавад. касе ки мара дастгирӣ кардан мехоҳад дароен дар таги видео описания подписатсия кунед ва зангуларо биҷиқен ва видеои нави имрӯзаро тамошо кунед.
Opel Hatchback соли барори 6997 мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 31000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 908 66 66 21. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. Opel фурӯшии соли барори 6992 мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 15000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 908 007250. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. ҳатман дар канал подписатсия кунед ва дар видео лайк монед. якчанд бародаро хостанд ки ваз 2114 ба навор бигирем. ина марҳамат соли бароришаш 2004 сол мотори 1.7 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 905 060009. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. Ayvon X соли барори 6996 мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 12000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 935 31 60 60. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. боз як некси фурӯшӣ соли барори 6996 мотори 1.6 коробка автомат газ бензин мошин дар бохтар дар қурғантепа қарор дорад. нархаш 13000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 915 33 33 92. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. якчанд бародаро хостанд ки мо Mercedes Benz ба навор бигирем. ина марҳамат соли барори 6998 мотори 1.8 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 51000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 904 1549 49. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. боз як сечкаи фурӯшӣ соли барори 6998 мотори 1.8 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 46500 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 939 24 59 56. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. боз як сечкаи фурӯшӣ соли барори 6997 мотори 1.8 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 39000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 931 80 83 01. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. якчанд бародаро хостанд ки ваз Priora ба навор бигирем. ина марҳамат соли барори 2008 сол мотори 1.6 коробка механик бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 907 11 11 21. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. якчанд бародаро хостанд ки ваз 2107 ба навор бигирем. ина марҳамат соли барори 2008 сол мотори 1.7 коробка механик бензини холӣ мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 22000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 907 04 25 45. номерои тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. Hatchback фурӯшии соли барори 6996 мотори 1.6 коробка механик газ бензин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 907 21 11 13.
номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар роҳати хуби техникӣ қарор дорад. Метавонед занг занед бародаро. Хаҷибеки фурӯшии соли бароришаш 1998, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 38000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 987 11 90 12. номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар роҳати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. Мерседес Бенц соли бароришаш 1998, мотор 2, коробка автомат, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 63000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 987 01 02 01. номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. ВАЗ 2106 соли бароришаш 1987, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотораш 1.5, салон губкават карда. мошин тоза, 4 баллони пачка. мошин дар шаҳри Ёвон қарор дорад. нархаш 8000 сомонӣ. номерош барои занг задан +7 925 06 00 405 +992 935 20 16 17. шахсоне ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. дар роҳати бениҳоят хуб қарор дорад. ба ҳамин видеои имрӯзаи мо бародаро ба анҷом мерасад ва мехоҳем ки давомша тамошо кунем. метавонед дар таги описания я силка мондага канали нави мои бародаро даромада ҳатман подписатсия кунед ва видеои имрӯзара яъне видеои нава бо дар онҷо метавонед тамошо кунед. яъне мошинои арзона бари шумо бародаро ман пешкаш мекунам. ҳатман даромада подписатсия кунед. силкаш дар таги видео ва дар описания монда мешавад.